Ассалому алайкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, чӣ хеле ки диден, қатъи бародармон. Салому алайкум бародар. Салому алайкум. Номи чия бародарҷон? Номи ман Қиёмиддин. Қиёмиддинҷон, аз куҷо мешавед? Аз ноҳияи Ҳамадонӣ. Аз ноҳияи Ҳамадонӣ. Бародари азиз, чӣ хеле ки ман бародарое ки дар граница гузашта шида буданд, ин бародармон аз ноҳияи Ҳамадонӣ Қиёмиддин гуфта будем ки як бародармона киштагиян, яъне ки гарданша шикастагиян. мо ҳамин навора пок гиза хишру падробна бародари азиз, яъне ки мепартоем, шумо хуб тамошо кунен, бибинен, яъне ки ждат кунен ки бародарҷоно мо ҳамин навора як маълумоти пуррақати ҳамин кор чӣ хел шидагиян, чӣ хел дар ҳаминҷа фан кардагиян, чӣ хел дар ҳаминҷа мақсад аз пишти ҳамун хестагиян ҳамин кора хостанд скриват кунанд, чӣ хел тра депорт кардагиян, ҳаминро ҳамаша пешкаси бародаро мекунем. Худо нигаҳбон томоша бародари азиз, навора ждат. Бародари азиз 111. Салому алейкум. Сози бародар, хуби тенҷи? Ва алейкум ассалом. Ҳиҷомаи шифо фармо? Бале, ин худати? Бале, марҳамат меоҷи. Зинда бошед. Биё киҷа, биё. Ҳиҷомаи занона ҳаст. Иҷа, ҳа, ҷош. Бале, иҷа ҳиҷомаи занона ҳаст. Ма дакӣ мегзарем ба ҳиҷомаи шароитош ҳама муҳайё кардӣ, ҳа? Бале. Беҳтарин. Иҷа лангари иҷа ҳиҷомаи мардона ҳаст. иҷа ҷои мардонааш, ҳа? خب بهترین برادر عزیز چه خیلی که میبینین جای زنونش جای مردونش تا عید رمضان برادر جونا میتونین که بیاین به پول هجومه هم زنونه و هم مردونه.